قریم انشالله باذن الله ждать ки видеои мара ма боварӣ надоштам айхтон шумо любоитид номрои мара дорен любоитид номрои мара дорен тасмим гирифтем ки озмуни гуфтем худмо ҳалол тасмим ният аз вобаста дар ҷои ҳамин акамам ташкил кунем 2500 бародари мана конкурс мена қимор мекуна чикор мекуна парвардигоҳ ҳидоят чикуна ждать кунеми видеои мара ку бесаброна интизор шав ҳами канали хидшам дора бора ҳеҷ каси канал нагуфт канали ҳами бародари хидш ҳаст дар асписания мемонем ана дар комментария якум комментария бародарое ки хитона мило мегире дар та комментариё гапои қабеҳ нависаги орӯзе меша озмуни хидша савдаги қуръон ҳаҷ мошинка бародари азиз кадомоед ки ҳиҷома меояд давни милло мегиран хчуна ина ҳа милло мегиран қори мегиран хчуна ҳами айруи мардакия ина айруи тудоним худо не мақсад ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ дӯстони азиз худо нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад аввалш парвардигор ва шумо ҳастед чӣ қадар мардуми ниёзманда кӯмак мекунед мо аз шумо розием парвардигор аз шумо роз бошад ин сухане аст ки ҳамавақт дар қалби ман ҷо шидаги ман ҳамавақт я мегум иншааллоҳ хуб дӯстони азиз бисёри маҳал масъалаи комментариҳоро мебинам бисёрша удалил мекунам масъалаи нами ду бародари ман ё се бародари ман ё какака мирали бечора ба зиндагӣ худчай мо хостем сарҷам шем ами акай миралия дастгирӣ кунем ба хотири ҳамин точкаш ки ҳам савдош хуб шава ҳам кори хайриш пеш барава ҳамин точкара ҳамин бародар мақсад ба акаша падарка кардагияи худаш дар кадом шаҳре рафта мақсад буд кори зиндагии худаш ман кор надорам ба ин бародаро ман ҳамин акай шералӣ точтаксия савол бисёр метие зиндагии худша дорам ман дар табақе ки намак хӯрдам иншаалло дар он намакдор ман туф намекунам бародари мана конкурс мена қимор мекуна чикор мекуна парвардигоҳ ҳидоят чикуна бародари азизи ман яъне ки аз беҳтарин бародарон ай ман ба кору борш кор надорам ҳар як мусалмон паси экран аз назари ҳама гузаштам меган мусалмон будан кай ба кор аст вақти мусалмон мурдан ида чӣ меган эътибор аст ки медона то дами мурдана ки чӣ мешава агар 2 сол пеш мегуфтанд ки шералӣ конкурс мекард ман бовар намекардам ё шумора ба ҳамн хотир хутона муло нагире ахири дар ютуб ҳар гап хабар назанед ман ба ҳеҷ кас кор надорам шояд гап соҳибша биёвам ман ҳамата эҳтиром мекунам ба ҳама шиштихез кардам ҳамата дӯст медорам раҳмат барои ҳамаи хизматот бисёри шумо хизмат кардагед хусусан дар мардуми ниёзманд масъалаи лангери бародар мегӯм рӯзе ки ман касал будам ёнбош будам ҳамин бародар аллоҳ шоҳида ки ҳатто ба гил пеши ман рафтагия ман шоҳидам дар он канали худаш видеош ҳаст ё дамунам бояд бошад ҳамин бародар қадр кардам нарафт вай ҳафт пушти мана намешунов қадр кар рафт ин хайри муҳоҷиршам хайри муҳоҷирш як вақто нисбати ман як видео кард одамизод бехато намекард гӯ акаҷон ман тра дӯст медорам 2.5 сол ма ҷо штаги будем гуфтам ба хотири худо бахшед мо кием ки набахшем ҳамдигара худованд моро бибахшад бовой одам хато кард чӣ қадар пайғамбаро хато карданд маъно ин надорад ки я мулло я қори як кас хато кард бояд моро айдами ҳамаи хато кунем не худо ҳамаи моро ҳидоят кунад хоҳиш мекунам мардуми сарбуланди тоҷикистон шерои нар аллоҳ шоҳида ки дар ҳамин ютуб ответ бизан ответ мезанӣ фақат каналҳои тоҷикон мебуранд ки ответ да фалонӣ дигар кори дигар надорем биё сарҷам шем ҳеҷ кор мекуна намекуна ба зиндагиш кор надорам агар ҳамин гишна бомона хиёл мекунам ки ман 205 сул намебурам зимака ра фарзандор ё ки дигараш ё ки не шералиш ё ки ака мирали дигари биё сарҷам шем яъне мебахше чува нагирем накоҳем ақиби ҳамдигара мусалмон шем биё мусалмони ҳақиқӣ шем хаки чӣ бигум нагуфтанам мо омадем ҷайя сабаби ҷа ҳозир ба насиҳата нестам ҷамъ шидани мо акай миралия чироне ки ман дар проспект мир хори мусора реклама кардам оиди ҳаҷ равонкунӣ хоҳиш кардем ки як яъне ки тасмим гирифтем озмуни пешта биё як тасмим гирифтем ки озмуни гуфтем худмо ҳалол тасмим ният аз вобаста дар ҷои ҳамин акамам ташкил кунем 2500 ҳиҷомаи ҳамин акай мирали як сол шид буд 2500 буд и ҳаст 2500 мети ҳиҷомат мекуна массажин мекуна фитобочкат мекуна агар ки бихоҳӣ ҳаҷ мерай номта да дафтаракш менависа иншааллоҳ чикор мекуна боз як мошинка падарка мекуна ду намун мошинкаре бо падарка мешава агар бугӯ не ман намерам ҳаҷ мисол нома нанавис ҳеҷ гап не як қуръон падаркат мекуна иншааллоҳ мера қати фарзандакот мехонӣ дар ҳаққи морам дар ҳаққи бародарам дуо мекунем иншааллоҳ тасмими хуб 350 нафар
تصمیم گرفته این در 5 روز میشه، در 1 ماه میشه، در 2 ماه میشه، همین 350 نفر بچین انشالله با طرز تشکیل کردن و چخیل یک کس ویبر کردن با یگون آدمی خالص میاریم از برای الله ویبر میکنه، یک کس خاص به خاطر خدا همه تا توجه کنه، برای همه دعا میکنیم. سخن باقی تاج تقسیم یعنی که میدونه که طول چند سالسی در راه مردم مسلمان تاجیکا خصوصا خدمت کرده ایستاده. اکای بابای لنگری هم همچنین، خیر مهاجر هم همچنین. من همه خطا منه، با خطا هیچ کس کار ندارم، این منم پر ای خطام. خدا همه ما چی میگم برای راست هدایت کنه. وقتی مردن با کلمه اشهد ان لا اله الا الله و اشهد ان محمد عبده و رسوله جان ما پروردگار قبض کنه. دوستم سخن زدید. السلام علیکم برادران عزیز، ان شاء الله که همه کسا خوبه، در حق ما دعا را فراموش نکنه. اکای بابا جان خوش آمدی، هزار رحمت. چقدر اکای بابا جان گفتم همش ایرو کتابای بابای لنگری ترام خوش آمدی. برادرم خیر مهاجر ترام خوش آمدی. الله نگهبان باشه. گفته اکای بابا جان که در دنیا یگان کس به خطا نمیشه. ملورم، رپریستم، ارتیستم، قوریشم، دیگر همه ما خطاگوریم. ما برادر عزیز در همه دنیا اگر گشنه بمونم یک تایتل در اولاوشتگی گم میزنی 5100 روبل نمیتونم که ما زندگی تا پیش بر. به همون خاطر برادر عزیز الحمدلله در همه کارش اشتراک میکنم. چی کنکس باشه، چی کاری خیر باشه. به همون خاطر برادرایی که وقتی گپ اومده اکای بوجان بخشش من میگم برادرایی که خطون ملو میگیره در تک کامنت‌ها گپای قبیح نویسگی روز میشه که همون نویسنده رو میگم. خب برادر عزیز شما به خاطر الله اگر گپ زنی پروستا یک بار تلفن می‌کنی با واتساپ میگو که به خاطر الله برادر عزیز همین کار تو درست نیست. خب میگم که اکا فهمیدم ساقط کاری است تمام برای پوبلیکا برای تک کامنتاری خیلی گپ نیست. تو به خاطر الله گفتی تو ملای قاری الله ای قدر علم تا زیاد و بهتر و خوبتر کنه، نه که تو باید این کارا نکنی در اونجا تو نمیگیره. خب برادر عزیز اکای میرالی اکای رادنوی ما در شهر مسکو مترو تروپیستان آمدگیم. آزمون خوش سعودگی قرآن حج ماشینکا. برادر عزیز کدومی که حجامه میوید 2500 روبل حجامه مقصد که یک تا قرآن پدرکه میشه. برادری که حج میره نام تو نمی نویسیم یک تا ماشینکا پدرکتون میکنیم. با در جمع برای برادری که 350 تا زیاد میشه این تا برادرها 350 کسا نومش می نویسیم پرتویم یک جمع برای مقصد کدومی هستی 349 تا دیگه شم خیلی خوی منیم در کامera در افیر مقصد که میخونیم که اشتباه با شما گپ نیوی گپ نزنید. یک پلوس دیگه ان شاء الله که شاید وقت با حالتی که آدم بچید با حج یگون توفه گیرم دعوت کنیم که خیلی خطیب 3-4 کس توفه بگیرن. شاید قرآن از همه بهترین توفه قرآن است. شاید قرآن چه توفه کنیم یگون دیگه تو مردم بکنن که الحمدلله بغیر حج و 3-4 کس دیگه هم خرسان کنیم ان شاء الله. برادر عزیز شما دست خالی نمیره اگر نام حج بنویسی یک تا ماشینکتون پدرکه خالص الله. خب سخن میتین در بابای لنگری سخن تو بود. سلام علیکم برادرای عزیز، امیدوارم که خوب صبح سلامت هستین. این همه گپای مرا گپ دادن که ما دیگه نمیدونم چی بگم. خیلی بین اوزمون در اشتراک کنیم. همین خلاص کردیم. همه گپا را گپ زدن دیگه ما نمیدونم. اون یکی نشوتی کامنتار نایسوندگی قوری ان شاء الله باذن الله ждать که ویدیوی مرا ما باوری نداشتم اختون شما любой номер مرا دارین любой номер مرا دارین میتونید که زنگ بزنین قطعا گپ زنین. حالا که یگام چیزا نمیدونین یگام چیزا نمیفهمین پروسا تاگ میدونین بدبخت مینایسونین هر چیز مینایسونین ждать کنیم ویدیوی مرا کو بصبرانه انتظار شو راست با نویسوندن تو بخوای که یا که обруй مرا برزونی و یا که با گفتن تو обруй مرا بزن обруй مرا خداوند دادگی обруй مرا تریزونده نمیتونه обруй خداوند که بخواد обруй میریزونه. بعد اکثریت نشوت ویدیوهایی که میگن مسئله خیر در مسئله خیر نکنین دستی نرین ویدیو نکنین که نکنین بسیار گفته استین یک تا میبرورم تون یک تا فراموش نکنین. اکما نبودم چند نبودم اومدم انشالله با هم رخدا یک تا میبرورم تون قطعی هر یک تا در کجایی که بگو در همونجا با میخرم. من هر یک تا را اکا گفتم برادر گفتم شما این گپی ما آدمو دا همو انسانو دا داخل داره رو تونه سیاه میکنی شما نه اکاین نه برادر همو برادر یکی میویا یا زنگ میزنه گپ میزنه شما любой تو نمره من دارین برای هم خدار جدت کنین
сар мешавад ак баранқама дига гапои хуб ай мардакҳо гуфтанд дига ман намедонам чи он гапои гандаш буд мада мондагӣ масъала дига видео мо откровение бахшизод ак бародар падешка бародарай аллоҳ шоҳида чиқари шералӣ гуфт ман паси экран гуфти чиқари мека аз барои худо паси экран ишам суҳбат кардам ба ишам суҳбат кардам ба вайшам суҳбат кардагиам паси экран суҳбат кардагиам боз ман адилна пешаи мо видео кардем барои падешкаи бародаро ё гуфтан ты хита аз мо ҷудо мегирӣ гуфтам не ман ҳамон бародари шумо ҳастам иншоаллоҳ мемонам ба ҳамон хотир ки медона ки чӣ мешавад ба ҳамон хотир ҳаракат кунем дӯстия аз даст надиҳем бародария бародарое ки дар ин корҳо соҳаи сайтҳои иҷтимоӣ ҳастанд ба ҳамаш почти 99% ҳамсӯҳбат ҳастанд мешиносанд мана ба он хотир бародаро ҳаракат кунем ки сарҷамъ шем бас кунем ба худо қасамай хела кори бад аст да ҳамдигаре пас задан дар шабакаҳои иҷтимоӣ паси экран занг бизанем суҳбат кунем иншоаллоҳ ами бале чиқадар ака бобоҷон гуфт иная ба хотири аллоҳ бародар мегам иная ба хотири аллоҳ бародар мегам бародари холисаллоҳ ки як бор сухан кард ки додар ҳамин кора накард дуруст нест ба ҳамон хотир айсараш тоқиб кард дига кордор нашид баъзиёта намедонам аллоҳ шуморо ҳидоят кунам мурам ба ҳамон хотир бобо гап зан ассалому алайкум бародари азиз салому алайкум ба куле ки тамошо мекунен ҳаматон наврогами хуш омаден ки гапое ки бисёри бад ҳамаша гуфтанд дар чӣ гуфтанем ҳама хайки ами канали хидшам дора боре ҳеҷ кази канал нагуфт канали ҳамин бародари хидаш ҳаст дар асписания мемонем ана дар комментаре якум комментаре мешава ана чӣ мешава ами номи каналаш чи адам канали бародар мирали тв номи каналаш ҳаста бародари азиз бояд роен мақсад падешкаш кунем ки мақсад ҳамин бародарам мисли мо гушмо мақсад дар хизмати халқи мусулмон ҳастай баъд бародари азиз бори бисёр мешавад ки ай ҳар ҷо занг мезанам баъди видео шояд занг мезана ман 2,500 партум дар ин бозӣ будам хушам мешавад барои хонаи худо не бародари азиз ин хела мешавад меёй ҳиҷоматам мекунӣ ин ҳамин мошинката падаркатам мегирӣ агар хоҳӣ хонаи худо ном тамин агар ки не бугӯи мара номро нанависен як китоби қуръон туҳфа мекунад иншоаллоҳ бародари азиз мера бори мо акай бобоҷон аз ҷои хориҷа шикардем сиёмка кардем бисёр беҳад занг зада ака намешавам 2000 ма партум дар ҳамҷо ман номи мара бинависед вақте мо 2000 тира мегирем бародарҷон ин қимор ҳисоб мешавад ё ки ҳамин кор да барои хонаи худо ё ки чиай барои бародари азиз мақсад аз ин ки правильно гуфт ҷонибек мақсади мо ки ҳамин фи сабилиллоҳ шавад бародаро занг мезананд ман шоҳидам ака 2000 партум 20000 партум 10 каси мора бинавис яъне ки уҷе қимор да медора мо ҳаракат мекунем тоза ба ҳамун хонаи худо як каса биёя ҳиҷома куна масажша бигира туҳфаша бигира ва худаш мерава модарша роҳӣ мена апаша роҳӣ мена кадом шахсе роҳӣ мекуна роҳӣ куни дӯстони азиз как хиёлем акай мирали хеле суҳбат ки даи гап назарӣ салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ бародарони гиромӣ мо дар метро чоплистан қарор дорем махсусан худмон дар хизматем иншоаллоҳ биёен фитабочка массаж пассаж ҳамаш ҳастад баъд як чиз дига нагуфтам она ин бародарро аз занг задум ака оҷон хуш омадӣ ака лангаре бародар дай додар муширали ҳама каса хуш омадӣ раҳмат кардам барои дастгириатон ай ҳама шумо миннатдор мон иншоаллоҳ боқӣ дар панаи аллоҳ боше саломат ҳаракат кунем мусалмон бошем яъне ки бисёр бародарои қориёро дар назар дорам домилаҳоро дар назар дорам шахсоне ки ҳурмати иззат мене дар рӯи экран ё паси экран мардума насиҳат мене хитон медоне ки дини ислом нармию оромию суҳбати ширин яъне ки суҳбати ширин мегӯянд ку мора чашм мебурад шояд ин хато кард ман хато кардам ин хато кард паси экран занг бизан иша акамша бигӯ бародарҷон яъне ҳамуде суҳбат ки ҳамон бародар ашкаш қалбаш ҳуй шава аз ин роҳое ки агар ки баъдам бигарданд ва ин груби ва қаҳру ғазабкунӣ бахгӯи шумо бахшиш азиз бахгӯи шумо ва наълати шумо ҳеҷ маҳал мо давраи мақсад чӣ намегзарам одаме ки мақсад раи бада интихоб карда боша ти илм дори аллоҳ тура илм додаи вақте ти хеле гап мезанӣ мега ко беки ами яъне 99% ҳами ислом овардани 1400 сол пеш мардуми қурайш ё ки аҳли араб аз ахлоқи пайғамбар муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалам ислома қабул карданд хитон хуб медонед ба ҳамн хотир ахлоқи хуб суҳбати хуб шояд чӣ қадар бародаро аз роҳи бад бигардонанд ман мефаҳмам ҳамата ҳурмат менам ман ба ин бародарон бародарӣ дорам иншоаллоҳ бародарое ки дар ҳолати пастие ки бобоҷон 88 буд рафте аз мон ҳамата ҳурмат мекунам суҳбат менам ба баъзеҳо ин бародарое ки даман бад гуфтанд мақсад ҳурмати иззат мекунам
هیچ کس بی خطا نیست، بی مینوس نیست. خدا میگم وقتی مردن ما با کلمه اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله جان ما قبض کنه. خدا نگهدار کنه. акаби боҷон як чиз да ина бародаро ҳай масъаларо ма бугум ҳами айрӯи мардакия ки айдим би як бародара да духтара подключат мекунида мегӯи гапш бидеда амира ягон қилақ да бағалту немушда ҳами айрӯи милло мегиран хчуна ина ҳа милло мегиран қори мегиран хчуна ҳами айрӯи мардакия ина айрӯи ту доним худо не мақсад хоҳарта додани биё конкретно открита биёр чиш ми ёра якта ба якта мебурорам якта ба якта иншоалло ба амраи худо ман мебурорам шуд оли паси одамо мондаам мегирен ҳар якта амира ман иншоалло ба амраи худо мебурорам мемонам ҳар якташа бохи дар амони алло бошам бародарое ки тамошо мекунед мақсад ягон гизалагӣ гап мезанем ягон чиз гап мезанем шумо моро правилно бифаҳмед дарк кунед ки барое ки лично мара сахт мерасад ман ҳамин кора яхиб ягон кас карди нестам ман накардам лично ман карди нестам хулосаи каломе ки ягон гапи паст бланд задаги бошем дар ҳамин видео бахшиши ҳазорҳо бахшиш من اگر روز در معرکه نمیشتم شاید این برادران میگفتن که تخت لیش نما خفا میشدم برای خاطر من ششتن سبب بود که ما پادشاه اومدیم این برادر به خدا آدم دنیا داشتیم خود ما اومدیم پادشاه در همین برادر این همین لنگری اگر درون نگون چهارم بار میبینم نه که حرمت عزت آدمی ذات در حالت پستی میفهمی که برادر همش میگذره صبر از صبر سیرون از صبر مفتاح الجنه میدون برادر عزیز بسیار یگان چی گفتم بخشش این ویدیومو درست شید بگذار همین دهقانی هم بیا هم تا میگذاریمش به منتج فقط رقمای یکم دبلوش میمونیم تمام باز میگم همه تا دوست میگم سلام علیکم سلام علیکم